دوستت می‌دارم تو مشکل زندگانی قدر عشقم را بدانی تو مرا تنها نمانی روزه هستم دوستت می‌دارم تو مشکل زندگانی قدر عشقم را بدانی تو مرا تنها نمانی салому алайкум ба ҳама мухлисон бародароне ки аз тоҷикистон дур қарор доранд ва бародарони ғариб. ман аллакай канали худро кушодам бо номи Аҳлиддини Фахриддин. шумо метавонед дар канали ман обуна шавед ва минбаъд аз ҳамин рӯз иборатан навигариҳои маро танҳо аз канали ман дастрас карда метавонед. обуна шавед, дастгирии шумо пешравии мо аст. ҳамроҳи бародари мо Азимзоҷон ина якҷоя кор кардесем. саломат бошед Алдинҷон, чӣ хеле ки Алдин гуфт, албатта барои мухлисон, махсусан барои шахсоне ки дар ғарибиҳо ҳастанд, Алдин хоҳиши намура ба назар гирифта канали худша кушод. иншоалло ки беҳтарин навигариҳоша барои шумо пешкаш мекунад дар канали худаш. ина чӣ хеле ки дидесем ҳама якҷоя фақат дар фикри пешравии кори Аҳлиддин ҳастем. зинда бошед.